салом тамошобинони ютуб-канали рӯзномаи ҷумҳурият. имрӯз дар барнома суҳбате дорем бо яке аз мутахассисони ҷавоноварзида, таҳлилгари масъалаҳои сиёсӣ Фирӯзи Рамазон. бисёр шод ҳастем ки ба барномаи мо имрӯз ташриф овардед. хуш омадед. хуб, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карданд. лутфан бигӯед ки ҳадаф аз эълон гардидани соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ чи аст ва имрӯз ҷомеаи мо ин масъаларо чӣ гуна дарк мекунанд ва умуман дар ҷомеаи имрӯзаи мо эълон гардидани соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ чӣ аҳамият дорад? ташаккури зиёд. пеш аз ҳама ба хотири даъват дар барноматон изҳори сипос мекунем. Ташаккур. ва бисёр мавзӯи муҳим аст. албатта имрӯз вақте ки дар паёми имсолаи худ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карданд, аз ҳама ҷиҳат бисёр муҳим аст барои ҷомеаи мо, барои давлатдории навини мо ва умуман барои рушду инкишофи ҷомеа ва баланд бардоштани маърифати сиёсии ҳуқуқии шаҳрвандони кишвари мо хеле мавзӯи мубрам, мавзӯи муҳим аст ва ин як ташаббуси роҳбари давлат, ин як ташаббуси хусусияти стратегӣ доштааст, яъне ба оянда нигаронида шудааст ва мо шумо медонем ки тибқи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун давлати ҳуқуқбунёд, яъне мароми миллати мо, мароми халқе ки истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистони эълон карданд, маҳз бунёди давлатдории давлати ҳуқуқбунёд аст ва пеш аз ҳама давлати ҳуқуқбунёд дар асоси на танҳо он аст ки дар назди қонун тамоми шаҳрвандон баробар ҳуқуқ ҳастанд, балки низ баланд бардоштани маърифати ҳуқуқию сиёсии шаҳрвандон низ баланд аст. яъне тибқи қонунгузорӣ дар чаҳорчӯбаи қонун кор ва фаъолияту зисту зиндагонӣ кардан аз ҷониби шаҳрвандон ин пеш аз ҳама маърифати баланди ҳуқуқиро талаб менамояд. аз ин хотир роҳбари давлат эълон карданд ки маҳз соли 2024 махсусан боз ба он хотир эълон гардид ки мо имсол аз рӯзи қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон расо 30 сол пур мешавад. яъне ин 30 соли муқаддами 30 солагии Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон низ як заминаи асосӣ, як фурсати муносибе ҳаст ки барои боз ҳам хубтару беҳтар дарк кардани тамоми моддаҳои конститутсионӣ аз ҷониби шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. аз ҷониби дигар ҷанбаи дигари муҳимияти эълон гардидани ин соли маърифати ҳуқуқӣ пеш аз ҳама дар он аст ки таҷрибаи ҷамъиятӣ нишон медиҳад ки ҳар давлате ки ба ҳар рушду инкишоф пешрафт ва умуман тараққиёти тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷамъиятӣ агар талош намояд, пеш аз ҳама бояд маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон баланд бошад. ва ҳадафи дигари эълон гардидани ин соли маърифати ҳуқуқӣ пеш аз ҳама дар он аст ки боз ҳам сатҳи ҷинояту ҷинояткориро паст кардан ва ин тавассути ҳамин баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон аст. зеро дар ҷомеае ки маърифати ҳуқуқӣ, яъне донишҳои ҳуқуқии шаҳрвандон баланд бошад, ҳамон қадар сатҳи ҷиноятӣ паст мешавад ё тамоман аз байн меравад. бинобар ин имрӯз решаи ҳар як ҷинояткорӣ дар ҷомеа пеш аз ҳама аз надонистани қонун, аз надонистани санадҳои меҳрӯи ҳуқуқӣ ва дарк накардани масъулияти шаҳрвандӣ ки тибқи Конститутсия салоҳияти конститутсионии ҳар як шаҳрванд ки ҳаст, пеш аз ҳама дар ин аст. барои ҳамин ин як соли муқаддаме аст барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва сиёсӣ, албатта аз ҷониби ҳукумати кишвар ва вазорату идораҳои дахлдор барномаҳои мушаххасе таҳия гардиданд ва ҳамин сол яъне бисёр чорабиниҳои муҳими фарҳангию илмию маърифатие ба ҷо ба амал меоранд ки пеш аз ҳама ҳадафашон яъне беҳтар ва самаранок истифода кардани ҳамин имконият ва ташаббуси роҳбари давлат аст. аслан дар ҷомеа маърифати ҳуқуқиро кӣ бояд баланд бардорад? аз зинаҳои таҳсилот сар карда то дигар мақомотҳои дахлдор масъул ҳастанд, лекин бо вуҷуди ин метавонем ки дар ҷомеа маърифати ҳуқуқиро кӣ баланд мебардорад? бале ин саволи бисёр муҳим аст. бинед ки баландбардоштани маърифати ҳуқуқию сиёсӣ танҳо вазифаи давлат ва институти давлат ва мақомоти давлатӣ нест.
яъне дар ин ҷо вақте ки давлат ҳаст, дар ҳудуд, дар сарзамини давлат тибқи қонунгузорӣ боз ҷомеаи шаҳрвандӣ фаъолият менамояд. Яъне вазифаи тамоми ҷомеа ҳаст, вазифаи пеш аз ҳама ҷомеаи шаҳрвандӣ, вазорату идораҳои дахлдор ки ба самти ҳуқуқ ва қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон рабт доранд ва инчунин пеш аз ҳама ман фикр мекунам ки дар ин ҷо иқдоми ё нақши вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон хеле муҳим аст. Яъне институтҳои илмӣ, махсусан мактаб, махсусан донишгоҳҳои олӣ, ино макони асосии баланд бардоштани маърифати сиёсӣ ва ҳуқуқии шаҳрвандон аст. Пеш аз ҳама мактаб ва донишгоҳҳои олӣ. Бинед ки мо ҳам дар мактаб ва ҳам дар донишгоҳҳо фанни ҳуқуқшиносӣ яъне тадрис мешавад ки ин бисёр муҳим аст, ба ин фан бисёртар таваҷҷӯҳ дода шавад. Ва махсусан дар донишгоҳҳои олӣ бояд дар минтақаҳои гуногуни кишвар кафедраҳои ҳуқуқшиносӣ ва кафедраҳои сиёсатшиносӣ, инҳо ду мавзӯъ ва ду соҳаи бисёр муҳим бо ҳам алоқаманд ҳастанд. Вақте ки мо маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон мегӯем, албатта дар ин ҷо мо маърифати сиёсиро низ дар назар дорем. Зеро дар асоси маърифати сиёсии ҳуқуқии шаҳрвандон тамоми ҷаҳонбинии онҳо васеъ мешавад ва ҳамаи таҳдиду хатарҳои замони муосир ва дигар масъалаҳои мубрами рӯзро дарк мекунанд дар асоси донистани санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва донистани конститутсия ва дигар донишҳои сиёсӣ. Бинобар ин пеш аз ҳама ин вазифаи асосии институтҳои илмӣ ҳаст. Ин фикри шахсии ман аст ки дар ин масъала бояд чорабиниҳои муҳими давлатӣ бояд таҳия карда шаванд дар асоси дастуру супоришҳои роҳбари давлат албатта. Ва фикр мекунам ки агар дар ин масъала боз курсҳои алоҳидаи ҳуқуқшиносӣ, махсусан донистани конститутсия, озмунҳои гуногуне, албатта дар назар аст ки чунин озмунҳо баргузор карда мешаванд дар самти ҳуқуқшиносӣ, яъне донистани конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, донистани дигар кодексҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, ин як кӯмак мекунад барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон. Яъне дар ин ҷо нақши вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар институтҳои илмӣ ки барои тарбия ва таълими ҷавонон, махсусан қишри ҷавони ҷомеа ва ҷомеа махсусан фаъоланд, инчунин ҷомеаи шаҳрвандӣ. Бисёр дар ин ҷо муҳим аст ки онҳо низ институтҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ бояд фаъол бошанд барои ба хотири баланд бардоштани маърифати сиёсию ҳуқуқӣ, яъне талошҳои худро намоянд. Аз ҷониби дигар бинед ки имрӯз бо раванди рушду инкишофи технологияи муосир масъалаи баланд бардоштани маърифати ҳуқуқию сиёсии шаҳрвандон хеле осон шудааст. Масалан бинед ки мо ҳатто дар барномаҳои телефонӣ чандин барномаҳое ҳастанд ки онҳо имкон медиҳанд ки шаҳрвандон аз кодексҳои ҷиноятӣ, кодексҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳатто конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон барнома ҳаст, барномаи электронӣ аст, китобҳои электронӣ ҳастанд ки онҳоро дар телефонҳо тамоми шаҳрвандон метавонанд истифода кунанд, аз он яъне метавонанд самаранок истифода кунанд. Ин ҳам як қадами устувор аст барои боз ҳам баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон. Агар аз мушкилотҳо гӯем, масалан дониши аҳолӣ, дониши ҳуқуқии аҳолӣ, яъне ҳанӯзам қонеъкунанда нест дар ҷомеа, яъне ки аз надонистани ҳуқуқҳои худ, яъне дар чӣ зуҳур меёбад асосан ҳамин мушкилотҳо? Аслан вақте ки таҳлилҳо дар ин масъала мегузарад, маълум мешавад ки сабаб ва омилҳои асосии пайдоиши ҳар гуна таҳдиду хатарҳо дар ҷомеа, сабаб ва омилҳои асосии пайдоиши ҳар гуна мушкилот ва ҷинояту ҷинояткорӣ пеш аз ҳама дар маърифати пасти ҳуқуқӣ ва сиёсии шаҳрвандон аст. Дар ҳамаи давлатҳо, ин танҳо дар кишвари мо нест. Ва тамоми давлат, тамоми кишварҳо талош бар он менамоянд ки аз ҳама роҳу усулҳо истифода намоянд то ба хотири баланд бардоштани ҳамин донишҳои ҳуқуқии шаҳрвандони худашон. Ва дар вақте ки дар таҳлилҳо мо мебинем, давлатҳое ҳастанд ки дар ин масъала хеле пешсаф ҳастанд. Яъне дар он ҷомеае ки донишҳои сиёсии, донишҳои ҳуқуқии шаҳрвандон баланд аст, дар он ҷо паст, сатҳи ҷинояткорӣ хеле паст аст. Махсусан бинед ки омилҳои асосии даст задан ба омилҳои коррупсионӣ, пеш аз ҳама омили асосӣ паст будани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон аст.
агар мо дар инҷа масалан омилҳои иҷтимоиро ба назар нагирем. Албатта омил хеле гуногун аст, сабаб хеле гуногун аст, лекин яке аз омилҳои асосии даст задан ба омилҳои коррупсионӣ пеш аз ҳама маърифати пасти ҳуқуқии шаҳрвандон аст. ё бинем ки ҷалбшавии ҷавонон ва қишри гуногуни ҷомеа ба ҳизбу ҳаракатҳои террористию экстремистӣ. Инам аз шаҳодат аз он медиҳад ки маълумоти ира далелҳо нишон медиҳанд. Далелҳо ва факту рақамҳои хеле асоснок дар даст ҳаст ки яъне аз шаҳрвандоне ки ҳуқуқу озодиҳои худашро намедонанд, аз санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ огоҳӣ надоранд. Бинед ки вақте ки ҳанӯз аз соли 2015 то инҷониб аз ҷониби суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон 35 адад сомонаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ ва интернет ҳамчун сомонаҳои гурӯҳҳои террористию экстремистӣ эълон шуданд ва фаъолияташон манъ карда шуд. Аз ин чиз ҳоло далелҳо нишон медиҳад ки на ҳамаи шаҳрвандон аз ин чиз огоҳӣ доранд. Ба ҳамин хотир ин маънои чиро дорад? Маънои паст будани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон аст. Вақте ки як шаҳрванд, як ҷавон дарк мекунад ки дар телефон, дар интернет сомонаи махсус, сомонаҳои муайяне ҳастанд ки инҳо дар пайи худ яъне ҷавобгарии ҷиноятиро доранд, ҳаргиз ба онҳо ворид намешавад. Ҳаргиз онҳоро паҳн намекунад, ҳаргиз дар зери онҳо ягон шарҳ ё комментаре наменависад. Ин бисёр чизи муҳим аст. Бисёр шаҳрвандони мо ноогоҳона вориди ҳамон сомонаҳо мешаванд, ба иғвогарию ба баъзе мағзшӯии ҳамон гурӯҳҳои ғаразноки террористию экстремистӣ дода мешаванд ва фиреб мехӯранд ки ин албатта як масъалаи бисёр доғи рӯзи ҷомеаи мо аст. Барои ҳамин вақте ки роҳбари давлат дар ҳамаи суханрониҳо гуфтанд ки шумо бояд сабабу омилҳои асосии бартараф кардани ин мушкилотро пайдо кунед, яъне ин вазифагузорӣ аз ҷониби роҳбари давлат солҳои пеш ҳанӯз яъне супориш дода шуданд. Ба ҳамин хотир вақте ки мо омилҳои асосиро меҷӯем, пеш аз ҳама дар он ҷо бисёр омилҳо ҳастанд. Албатта омилҳои иҷтимоӣ ҳаст, омилҳои иқтисодӣ ҳаст, омилҳои сиёсӣ ҳаст, омилҳои динӣ ҳаст. Имрӯз масалан бинед ки дар вохӯрии худашон роҳбари давлат муҳтарам ҷаноби олӣ бо қишри рӯҳониёни ҷомеа 9 марте ки ҳамин сол доир гардид, бинед ки чӣ қадар масъалаҳои доғи рӯзро масалан баррасӣ карданд, чӣ қадар мушкилотҳои ҷомеаро моро гуфтанд ошкоро ва аз тамоми қишри фаъоли ҷомеа, зиёён ва рӯҳониён ва ходимони дин талаб карданд ва супориш доданд ки дар асоси дастуру супоришҳои роҳбари давлат, дар асоси қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон бояд бо мардум кор ва фаҳмондадиҳӣ бисёртар шавад. Бо ин роҳ танҳо мо метавонем ки тамоми он мушкилоте ки шумо гуфтед пеши роҳи онҳоро бигирем. хуб, инҷо аз қонунгузорӣ гуфтем ва дар ҷумҳурӣ қонунҳои зиёд ҳам амал мекунанд. Шаҳрвандон бисёр яъне ки қонунҳоро камтар медонанд. лутфан бигӯед ки барои ҳар як шаҳрванд донистани кадом қонунҳо яъне ки муҳим аст ва имрӯз ин қонунҳо ба мо чӣ сабуки меоранд? бинед ки шумо дуруст қайд кардед, мушкили асосии даст задан ба қонун вайронкуниҳо ё қонуншиканиҳо ва ҷиноятҳо махсусан пеш аз ҳама надонистани ҳамон қонунҳо аст. Ба ҳамин хотир роҳбари давлат соли 2024-ро ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карданд. Донистани ҳамаи қонунҳо барои шаҳрванд зарур ва муҳим аст. Яъне вазифадор аст ҳар як шаҳрванд аз конститутсия сар кардан. Вақте ки ҳамин конститутсия, мо барои чӣ конститутсияро дар қатори муқаддасоти миллӣ ҷо додем? Бинед ки вай чиз муқаддас аст. Ҳамин конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бесабаб нест ки дар баробари яке аз беҳтарин конститутсияҳои сатҳи ҷаҳонӣ, дар панҷгонаи беҳтарин конститутсияҳои кишварҳои гуногуни ҷаҳон ворид гардидааст. Яъне матни ҳамин конститутсияи мо ба тамоми талаботи ҷомеаи ҷаҳонӣ баробар аст ва беҳтарин қонунгузорӣ дар сатҳи ҷаҳон аст. Ва пеш аз ҳама он муқаддас аст барои ҷомеаи мо, барои кишвари мо. Дар баробари муқаддасоти миллӣ конститутсия яъне ҷо дода шудааст ва ин беҳуда нест ки бахномаи миллатонро менамад. Яъне тамоми масири давлатдории мо, тамоми чизе ки мо имрӯз дорем дар асоси ҳамин конститутсия аст. Масир, роҳу равиши
давлатдории мо маҳз ҳамин қонунгузорӣ муайян кардааст ки 30 сол пеш он қабул гардид. Ва бинед ки роҳбари давлат низ ба он чӣ гуна баҳо додан ва гуфтанд ки яъне таъкид намуданд ки маҳз ақли азалии мардуми тоҷик сабаб шуд ки дар ҳамон солҳои ҷанги таъмили шумо медонем ки ҳамин конститутсия маҳз дар солҳое қабул гардид ки он солҳо хеле вазнин буданд барои миллату давлати мо. Ҷанги таъмилии шаҳрвандӣ новобаста аз ҳамон ҷанг, новобаста аз ҳамон хунрезиҳо ва бадбахтиҳои ҳамон давр ҷомеаи мо, мардуми мо аз ҳамон ақли азалии худ истифода карда, яъне як ҳуҷҷати муҳими сиёсию ҳуқуқиро қабул гардид ки минбаъд омили асосии рушду инкишофи ҳамин давлатдорӣ шуд. Яъне масири давлатдорӣ дар ҳамон сол муайян гардид ки ҷумҳурии Тоҷикистон кадом сохти давлатдориро ба худ интихоб мекунад. хоб ҷомеаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишвари сулҳҳо, ҳамчун кишваре ки бо тамоми кишварҳо муносибатҳои дипломатии худашро баро мемонад. хоб ҷумҳурии Тоҷикистон давлати дунявӣ, ҳуқуқбунёд, демократӣ, иҷтимоӣ ва ягонагии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамон замон муайян шуд, яъне маълум шуд ва инчунин дунявияти ҷумҳурии Тоҷикистон. Бинобар ин агар ҳамин донистани ҳамин конститутсия тамоми моддаҳои конститутсияро ҳар як шаҳрванд дарк кунад, вай ҳамаи дигар қонунҳо, донистани дигар қонунҳо барои ӯ осон мешавад. Яъне тамоми қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон сарчашма мегирад аз конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон. Барои ҳамин бисёр муҳим аст дигар қонунҳои муайяни, масалан қонунҳои ду қонуни миллие ки мо дорем, якум масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва дигараш дар бораи танзими ҷашну маросимҳо. Яъне ин ду қонуни асосии маҳсули давраи соҳибистиқлолӣ аст ва ҷумҳурии Тоҷикистон инро тариқи райпурсии умумихалқӣ яъне қабул гардидан. Ино донистан, ино ҳозир баъзе омилҳое ки мешавад қонуншиканӣ, инам пеш аз ҳама аз надонистани ҳамин қонунҳо аст. Ба ҳамин хотир вақте ки дарк кардани қонун пеш аз ҳама, вақте ки як шахс, як инсон қонуна дарк мекунад, масъулияташ баланд мешавад дар назди ҷомеа. Вай дигар хуб аз бад фарқ карда метавонад. оқибати қонуншиканиро медонад, оқибати ҷинояткориро медонад ки чӣ паёмад хоҳад овард. шумо аз қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар гуфтед. саҳми қонун, ҳамин қонун дар баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ. шумо бисёр дуруст кардед. Бинед ки як заминаи асосии баланд бардоштани маърифати ҳуқуқ пеш аз ҳама ҳамин қонун аст. Яъне тарбия аз оила оғоз мешавад. Яъне тамоми масъалаҳо аз оила оғоз мешавад. Барои тарбияи хуб ва самаранок падару модар худашон бояд қонуна дарк кунад. Ва бинед ки яъне вақте ки омилҳои зиёде ҳозир масъалаи ин қонун бисёр муҳим аст ки мо бояд дарк кунем ки ҳамин қонун сари вақт қабул гардид. Ва бинед ки бисёре аз ҷинояткориро пеши роҳашро маҳз ҳамин қонун гирифт. Ва масъулияти падар дар таълиму тарбияи фарзанд хеле муҳим аст. имрӯз ҳатто таҳлилҳо нишон медиҳад ки бисёре аз кишварҳо аллакай баъд аз омӯхтани ҳамин қонун тасмим гирифтанд ки дар кишвари худашон низ ин гуна қонун бояд қабул гардад. Яъне таълиму тарбияи фарзанд аз ҷониби падару модар, масъулиятнокӣ дар таълиму тарбияи фарзанд. дуруст аст вақте ки масалан бинед пайвастагии ҳамин ду қонунро агар ҳамин қонун бо маърифати ҳуқуқӣ бинем, вақте ки дар оила пеш аз ҳама падару модар аз ҳамон сомонаҳои интернетӣ ки мамнӯъ ҳастанд ё аз ҳамон ҳизбу ҳаракатҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон хосияти террористӣ ё экстремистӣ доранд, аз онҳо огоҳӣ доранд, онҳо ба фарзандони худашон ҳатман онро таълим медиҳанд, мефаҳмонанд, барои наврасон махсусан. Имрӯз проблема дар чи аст? Бинед дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 4 миллион аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо интернет сару кор доранд. лекин аз замин 4 миллион аҳолӣ чӣ қадар маърифати ҳуқуқияшон ва донишҳои ҳуқуқию сиёсӣ доранд, ин савол аст. хоб чӣ қадар ҳамин шаҳрвандон аз ҳамон сомонаҳои террористӣ ё экстремистӣ огоҳ ҳастанд, инам савол аст. барои ҳамин бисёр муҳим аст ки аз оилаҳо сар кардан дар кор аст. мо дар ин масъала танҳо дар таълиму тарбияи фарзанд дар масъалаи истифодабарии дуруст аз интернет, аз телефон ва шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам ин масъаларо дар бар мегирад. бинед ки имрӯз наврасону ҷавонон бисёртар ба интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ дастрасӣ доранд.
اما در اونجا با کدام سامانه ها سر کار دارن، با کی تماس میگیرن، با کی شناس میشن، با کی در ارتباط هستند، اینا برای بسیاری از عائله ها، برای پدر و مادر نافهمو است، پوشیده است. اونها از این چیز آگاهی ندارن. به همین خاطر بسیار مهم است که در تعلیم و تربیت فرزند در این سمت باید دقت جدی داده شود. ببینید که در کشورهای گوناگون جهان از اصولهای معاصر هم استفاده میکنه. مثلا در امریکا در شتات فلوریدا یک ماه پیش بود یک قانون اساسی قبول گردید که تا سن به بلاغت رسیدن برای نابالغان کشادن صحیفه های اجتماعی پورا منع کرده شد طبق قانونگذاری در یک کشوری که خود را حامی دموکرات میگه در امریکا. برای همین مثلا دولت حقوق این چیز دارد برای تنظیم. این معنای پایمال کردن حقوق آزادی‌های شهروند ندارد. مقصد تنظیم است. مقصد تنظیم است. با تنظیم در آوردن نظارت کردن این وظیفه دولت است. به خاطر تامین امنیت کشور، به خاطر صلح و ثبات و آرامی مردم جامعه بسیار مهم است که دولت باید از تمام راه و واسطه‌ها استفاده کند. این مسئله در تمام دولت‌ها وابسته است و من فکر میکنم که وقتی اون رسیده است که ما نیز در این مسئله فکر کنیم، مخصوصا مقامات قانونگذاری پارلمانت جمهوری تاجیکستان وکیلان مردمی باید در این مسئله فکر کنند و از تجربه جامعه جهانی باید استفاده شد، چون که این مسئله علاقه داغ روز است. علاقه از جانب در این جمعیت تنها مسئله های حزب و حرکت های تروریستی و اکستریمیستی بلکه بیگانه شوی فرهنگ ملی خلاص وارد شدن فرهنگ بیگانه به جامعه ما محض توسط اینترنت و شبکه‌های اجتماعی است. محض بیشتر قشر نورس، قشر مکتب خوان به همین چیز توجه دارد. برای همین پیش روی این رو گرفتن طریق قانونگذاری، البته این حقوق قانونگذاری دولت است، دولت این را معین کرده است قانونگذاری و این مسئله بسیار مهم است برای و از جانب دیگر سوالی که شما دادید پدر و مادران وظیفه دارند که در این مسئله باید توجه مخصوص داده شود و مسئولیت شهروندی خودشان را حفظ کنند. پیش از همه باید از تکنولوژی معاصر بسیارتر استفاده نماییم. یعنی می شود استفاده کردن که برنامه‌های الکترونی که خصوصیت حقوقی دارند، مخصوصا برنامه‌ها بعض قانون‌های جمهوری تاجیکستان رو می شود که طریق شبکه‌های اجتماعی پهن کرد. می شود که کتاب‌های الکترونی ما داریم این چیزا، خوشبختانه ما داریم، لیکن استفاده باری کم است. یعنی از اون پلی مارکت بارگیری کردن و استفاده کردن نه همه مردم همین چیزا میدونن و همین چیزا پهن کردن در کار، ترغیب کردن در کار است که ما همین چیزا را داریم در برنامه‌های اینترنتی ما داریم، همین چیزا بارگیری کرده استفاده کردن، کانستیتوسیا داریم، تمام سندهای معیاری مخصوصا کودکس‌های جمهوری تاجیکستان پورا در شکل الکترونی در اختیار مردم گذاشته شده است. فقط همین را تبلیغ کردن در کار، اونا باید بارگیری کرده از اون چیز استفاده کنند. دیگر پیشنهاد این است که باید از جانب وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان برنامه‌های نو یا فن‌های نوی در شکل نوین به طلبات زمان معاصر جوابگو بوده جاری کرده شود. بسیار مهم است که به خاطر بلند برداشتن معرفت حقوقی شهروندان، به خاطر دستگیری و جانبداری از تشبث رهبر دولت پیشوای معظم ملت محترم ولی رحمان باید همه ما متحد باشیم. صلح معرفت حقوقی تنها در یک صلح محدود نمی‌شود. یعنی من در اول هم گفتم که اقدامی رو بر هر تشبثی که جناب عالی پیشنهاد میکنن و خصوصیت آینده را دارد، این هم تشبث‌گذاری محض رهبر دولت است به خاطر باز هم خوشبخت کردن همین جامعه. چیزی که در سمت علم بلند برداشتن علم و معرفت جامعه میشود اون حتما خوشبختی میده. تماشابینان عزیز یادآور میشویم که صحبت داشتیم با تحلیلگری مسائل سیاسی فیروزی رمضان. برنامه‌های دیگر یوتیوب کانال روزنامه جمهوریت ادامه دارند، ما را همراه باشید.